тоҷикистон ба хотири ҷалби сармояи бештар барои идомаи бунёди нирӯгоҳи роғун ҳаҷми қарзи берунии худро коҳиш додааст. Файздин Қаҳорзода, вазири молияи Тоҷикистон гуфт, коҳиши қарз нисбат ба маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ эътибори кишварро дар назди сармоягузорон ва ниҳодҳои байналмилалии молиявӣ боло мебарад ва кишвар имкон меёбад барои тарҳҳои стратегӣ чун роғун қарзу грантҳои боимтиёзтаре ҷалб кунад. албатта ман барои роғун ба он мақсад гуфтам ки нишасти баъдӣ агар мо гӯем ки қарзи берунаи мо имрӯз 3.1 миллиард нест, масалан 4 миллиард аст ё зиёд аст, яъне шумо огоҳӣ дошта бошед ки муҳимтарин қарзҳое ки масалан ҷалб шудан, дар давоми ҷалб шудан ё ҷалб мешаванд, яъне маблағҳое ҳастанд ки бевосита ба чунин иншооти бузургҳаҷм аст ки масалан воқеан ба аксари нишондиҳандаҳои мутаассир мерасонанд. ва ҳадаф ин набуд ки мо масалан сиёсати кишварро дар назди созмонҳои молиявӣ нишон диҳем ки имрӯз масалан қарзи берунаи мо ҳамагӣ 21% маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ аст. сандуқи байналмилалии пул ки Тоҷикистон солҳои ахир барои дарёфти қарзу грантҳо аз ин ниҳод мушкил дорад, низ дар гузориши ахираш рӯзи 8 июл навишт, Тоҷикистон тавонистааст таносуби ҳаҷми қарзи давлатиаш нисбат ба маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ аз 51% охири соли 2020 ба 25% охири соли 2024 бирасонад. ба арзёбии ин ниҳод рушди устувори иқтисоди Тоҷикистон дар 5 соли ахир боиси беҳтар шудани раванди пардохтпазирии қарзи давлатӣ шудааст. аммо дар баҳси пардохти қарзи хориҷӣ ҳамеша бозгардонидани қарзҳои чин ки шарту шароити он шаффоф нест пурсару садо будааст. вале вазири молия мегӯяд, чин дигар қарздиҳандаи асосии Тоҷикистон нест. Никаких задержек по оплате нет. Мы вот в год 2 раза по ягон хел таъхир дар пардохти қарз нест. мо дар сол 2 дафъа тибқи тарҳи муайян пардохт мекунем. пардохти охирини мо $47 миллион буд ки дар моҳи июл пардохтем. моҳҳои октябр, ноябрро интизорем. қарзи умумии мо аз Эксимбанк $1.5 миллиард буд. ҳоло $760 миллион ё чизе каму беш аз ин боқӣ мондааст. 760 миллионов, может быть, там доллар больше. абдуллоҳ ашуров, таҳлилгари иқтисодӣ мегӯяд, ҳоло Тоҷикистон воқеан ба қарзҳои хориҷӣ бо имтиёз ниёз дорад, ҳарчанд расидан ба ин орзу бисёр сахт аст. Тоҷикистон дар чанд соли ахир маҷбур шуд ки масалан бо фоизҳои нисбатан гаронтар мисли евробондҳо қарзро ба даст биёрад ва онро ҳоло пардохт мекунад. аз ҷумла барои мисол чанд соли ахир Тоҷикистон талош дорад аз сандуқи байналмилалии пул қарзҳои хуб имтиёзнок ба даст биёрад, вале ҳарчанд ҳоло муваффақ нашудааст, вале умед ҳаст ки бо поён рафтани сатҳи қарзи хориҷии Тоҷикистон кишвар метавонад аз ин созмон ҳам қарзҳои имтиёзнок ба даст биёрад. рӯзи 15 август оҷонсии ҷаҳонӣ SP Global Rating эътибори қарзии Тоҷикистонро бо назардошти пули муҳоҷирон ва фурӯши тилло баҳои бӣ дода дурнаморо мӯътадил ва устувор номид. аммо вобастагии зиёд ба бозори меҳнати Русия эҳтимоли тағйир дар маблағгузории роғун ва қарзи корхонаҳои давлатиро аз хатарҳое донист ки метавонанд ин эътиборро поён оранд. ба гуфтаи ин созмон бо вуҷуди рушди босуръати саноат, Тоҷикистон ҳамоно ба маблағҳои интиқолии муҳоҷирон, махсусан аз Русия бастагӣ дорад, ки дар соли гузашта 48% маҷмӯи маҳсулоти дохилиро ташкил додааст. дар ҳоли ҳозир ҳаҷми қарзи давлатии Тоҷикистон $3.6 миллиардро ташкил медиҳад ки $3.1 миллиарди он қарзи хориҷӣ аст. дар 3 соли ахир Тоҷикистон тавонистааст ки барои сохтмони роғун наздик ба $2 миллиард ҷалб кунад. бо вуҷуди ихтисос додани $3.8 миллиард сомонӣ дар соли 2025 аз буҷаи кишвар ба ин нерӯгоҳ барои бунёди пурраи он тахминан $4 миллиард дигар зарур аст. ин афзоишро мақомот ба боло рафтани нархҳо бастагӣ медиҳанд, вале мунтақидон мавҷудияти фасодро низ рад намекунанд.